Дуруд ба шумо дӯстони гиромӣ, мухлисони барномаи гирди як даста. Пеш аз ҳама ҳамаи шуморо бо фарорасидани соли нави мелодӣ 2022 муборакбод мегӯем. Бигзор ин сол барои ҳамаи мо соли хушбахтӣ, муваффақият бошад. Аз тарафи дигар соли 2022 барои мо, онҳое ки дар варзиш кор мекунем, соли накӯ хоҳад буд, зеро дар ин сол чемпионати ҷаҳон оид ба футбол бозиҳои финалӣ дар Қатар мегузаранд. Дар барномаи гирди як даста имрӯз меҳмони мо ҳастанд Рустам Хоҷаев, сармураббии дастаи Хуҷанди Хуҷанд, ки дар ин мавсим ҳам медалҳои нуқра ва ҳам ҷоми Тоҷикистонро болои сар бардоштанд. Хуш омадед ба барномаи мо, соли нави шумо ҳам муборак бошад. Раҳмат, раҳмат шумо. Имсол нисбат ба солҳои пешин Хуҷанд хубтар баромад кард. Аз он ҷадвале ки мо ҳоло дорем инҷо нишон дода мешавад, нишондиҳандаҳоятон ҳам бештар буд. Чӣ гуна баҳогузорӣ мекунед ин ҳунарнамоии дастаатонро дар мавсими гузашта? Чунки шумо гуфтед, албатта имсол хеле ҳунарнамоӣ хеле хубтар гузашт ва натиҷаҳои беҳтар ба даст овардем. Даста дар чанд соли охир ҳама вақт мақсади худро мемонад, мақсадҳои баландтарин, ва имсол тонистем ки назар ба 2-3 соли охир натиҷаи хубтар нишон диҳем. Аммо чемпион шудан барои шумо душвор аст. Чӣ кор бояд кард? Ё Истиқлолро аз чемпионат бигирем, ё ки Хуҷанд беҳтар шавад? Албатта Хуҷанд бояд беҳтар шавад ва албатта ҳаракат мекунем ки беҳтар шавад, лекин дар ҳозир ба фикри ман Истиқлол ин як дастае ҳаст ки камтар бо Истиқлол қувва кардан камтар намерасад, аз сабабе ки даста хело таҷрибааш баланд аст ва бозингарош ҳамаш бозингарои тими миллӣ ҳастанд ва легионерҳои хело хуб дорад. Аз ҳамин сабаб дар як мавсими дуру дароз камтар ҳунарнамоӣ кардан бо дастаи Истиқлол мушкилтар аст. Аммо дӯстони гиромӣ, имсол дастаи Хуҷанд ду маротиба тавонист ки бо дастаи Истиқлол бо ҳисоби 0-0 бозиро мусовӣ анҷом диҳад. Як бозиашон бо ҳисоби 4-1 бо ғалабаи Истиқлол анҷом ёфт. Аммо ман фикр мекунам ки дастаи Хуҷанд дар дигар бозиҳо иштибоҳ кард. Ва пеш аз он ки ба ин саволе гузарем ки Рустам Хоҷаев ҷавоб диҳанд, биёед бо Рустам Хоҷаев аз наздик шинос мешавем. Ки ҳастанд Рустам Хоҷаев? Рустам Хоҷаев сармураббии клуби футболи Хуҷанд маротибаи дуюм аст ки ба он ҷо меоянд. 2 январи соли 1973 дар Тоҷикистон ба дунё омаданд. Дар дастаҳои Шодмон, Ситора, Солигорски, Беларус, Варзоб, Экибастузеци, Қазоқистон, Регар-ТадАЗ, Хима, Хайр ва Вахш бозӣ карданд. Ба ҳайси сармураббӣ дар Хуҷанд, Хайр, Панҷшер ва клуби марказии варзиши Артиш фаъолият доштанд. Дар ҳайати дастаи якачаи Тоҷикистон 15 вохӯрӣ гузаронида, 4 голро ба самар расонидаанд. Ин аст маълумот дар бораи Рустам Хоҷаев. Ва чизи дигаре инҷо аз назари мо ғоиб намондааст. Кадом маълумот нест инҷо? Дар кадом ягон дастаи дигар ҳам будед? Дар дастаи лигаи якуми дастаи Ваҳдати Ваҳдат ҳам кор ҳунарнамоӣ кардагӣ ҳастам. Дигар тамом ҳамин дастаҳо, дар ҳамин дастаҳо бозӣ кардагиам ва дар ҳамин дастаҳо ҳунарнамоӣ дар сармураббии даста кор кардагӣ ҳастам. Дӯстони гиромӣ, ман аз кадом хотир пеш саволамро чун оғоз карда будам, клуби марказии варзиши Артиш ҳам аз қаҳрамони имрӯзаи мо Рустам Хоҷаев баҳра бурдааст. Аммо мебинам ки дар чемпионати имсолаи мамлакат ягонаи дастае ки шуморо ду маротиба мағлуб кардааст клуби марказии варзиши Артиш буд. Оё ин ягон замина дошт ки дар ин бозиҳо Хуҷанд мағлуб шуд ду маротиба? Дар якум бозӣ дар майдони худ дар шаҳри Хуҷанд мо ғалаба кардем ва баъд аз он дар ду бозие ки дар сафар бозӣ кардем бо дастаи клуби марказии варзиши Артиш, дастаи хело хубтар бозӣ кард ва дар он бозиё ғалаба кард. Лекин дар бозии охироне ки вақт ки дар бо дастаи Артиш бозӣ кардем, дар он бозӣ дастаи мо фикри ақидаи худ мумкин бозингарро тайёрӣ дидан ба бозии финалие ки бо дастаи Истиқлол буд. Аз ҳамин сабаб хело бозии хубам нашуд. Хуб, 1-2 бозиро бохтед ва 1-3, яъне ду маротиба клуби марказии варзиши Артиш нисбат ба шумо бартарӣ дошт. Файзкандро дар се бозӣ мағлуб кардед, Эсхатаро дар ду бозӣ як бохт. Душанбе 2 бозӣ ва инҷам як бохти дигаре, ки шумо аз Душанбе, ки аз лиги олӣ рафт, холҳоро аз даст додед. Ин ҳам сабаб шуд. Ва аз тарафи дигар бибинем, ки Кӯктошро 3 маротиба мағлуб кардед, Истаравшанро, ҳамчунин Хатлонро 2 маротиба, 1 маротиба мусовӣ бозӣ кардед ва тавре гуфтам, Равшан 1 ғалаба, 1 мусовӣ ва 1 бохт. Ин натиҷаҳое ҳаст, ки дар дасти шумо ҳаст. Ҳамин бозие, ки ман гуфтам дар бораи клуби марказии варзиши Артиш ва он бозие, ки аз Душанбе шумо мағлуб шудед, каме ҳам бошад, сатҳи аз қафо монданатонро аз Истиқлол бештар кард. Албатта, чунки ман пештар гуфтам, дар мавсими дуру дарозе, ки вақте ки аз аввал то охир мерад, анамин бозиҳое, ки мо хатогӣ кардем, ин дар анамин бозиҳо буд, ки мо аз дастаи Истиқлол қафотар мондем ва натонистем то охирро мубориза ба чемпионӣ барем. Анамин бозиҳое, ки мо бо дастаи Душанбе 83 ва Равшани Кӯлоб дар хона 0-0 кардем ва дар аввали мавсим бо Равшани Кӯлоб дар Кӯлоб бозиро бохтем. Дар ҳамин бозиҳо мо натавонистем, ки чунки гуфтам, то охираша бо дастаи Истиқлол барои чемпиони Тоҷикистон қувваазмоӣ кунем. Хуб, тавре ман гуфтам, клуби марказии варзиши Артиш шумо ба шумо барои шумо нав нест, аммо имсол ҳамаи дастовардро ба Амин Субҳонӣ, мураббии эроние, ки ба инҷо баргашт, мансуб мезанад. Шумо ба ин розӣ ҳастед? Албатта, албатта, баъд аз омадани мураббии нав хело бозишон дигаргунӣ ёфт ва натиҷаи хуб шуд. Ин албатта нишон медиҳад, ки як мураббӣ бо таҷриба ва як нақшаи худро дорад ва бозии даста хело дигар рӯҳ гирифт. Дӯстони гиромӣ, ҳарчанд дар бораи аллакай натиҷаҳое, ки дастаи Хуҷанди Хуҷанд дар ин мавсим ба даст овард, ба шумо ҳарф задем, аммо боз як намолавҳаи дигар дорем. Ин натиҷаҳое, ки Рустам Хоҷаев бо дастаи Хуҷанд дар ин мавсим доштанд: 27 бозӣ, 17 ғалаба, 4 мусовӣ, 6 бохт, 52 26 таносуби тӯбҳо ва имтиёз 55. Хуб, мегузорем акнун ба он ки ин даста чӣ заъфе дошт, чӣ камбудие дошт, ки дар кадом хат камбудиҳо бештар эҳсос шуданд дар дастаи Хуҷанд дар ин мавсим. Дар мавсим албатта бекамбудиам набуд, камбудиам буд ва хело чизҳои хубром доштем, лекин як дарди футболи мо ҳамин аст, ки мо зимистон наметонем ҳамаи дастаро аз аввали омадагии худ пурра кунем, чунки ҳама медонанд, футболбозони мо ҳама вақт, албатта, ин айби футболбозоам нест, дасто наметавонанд, ки ба бозингарон 2 сола, 3 сола шартнома банданд ва омадагии худро вақте ки сар мекунанд дар моҳи январ, даста пурра тайёр нест. Тайёр нест. Яъне шумо гуфтанӣ ҳастед, ки ҳоло шартномаи шумо ҳам бо Хуҷанд анҷом ёфту шартномаи футболбозон ҳам? Албатта, албатта. Ҳоло яъне маълум нест, ки шумо бармегардед ба Хуҷанд ё ки бар намегардед? Акун ин савол, ба фикри ман, ба роҳбарияти даста, барои ман не. Ман тайёрам, ки кори худро барам ва ман хело бо роҳбарияти даста ва мураббии ёрдамчиҳои худ ва ҳамаи онҳое, ки дар даста ҳастанд, хело дастаро имсол хело пурқувваттар кардем ва даста ба як роҳ омад, ки ҳамин натиҷаам ба ҳамин чизо расид. Барои ҳамин ин савол ба фикри ман банд нест. Ман ки набошад, мураббӣ набошад, ман як чизро бо як борига мегӯм: ҳамин як мушкилии футболи мо ҳаст, ки мо моҳи январе, вақте ки омадагии худро ба мавсими нав сар мекунем, мо наметавонем дастаро аз аввал пурқувват кунем, аз аввал пурра кунем ва корро анҷом кунем. Барои ҳамин бозингарро то шартномаи худро мебанданд, то бозингарро, як хел бозингарро мехоҳанд, албатта, аз беруни кишвар ҳунарнамоӣ кунанд, дастҳои пурқувват мекованд дар дигар давлатҳо. Барои ҳамин вайҳоам футболистон фаҳмидан мешавад. Барои ҳамин инам як чизе ҳаст, ки ба натиҷаҳо, ба омадагии даста Чизе халаи худашо мерасонд, албатта. Ташаккур. Шумо аллакай солҳои охир мешавад, ки аз рӯи он мулоҳизаҳое, ки мо дорем, дарвозабонро аз хориҷи кишвар меоред. Маъмур Икромов буд, Ӯзбекистон, соли гузашта. Имсол шумо Матросов, ки як сол пеш аз ин ҳузур дошт, боз ба даста овардед. Аммо дар ҳайати ин дар хати, гӯем, дарвозабонҳо боз ноқисӣ ҳам ба қайд гирифта шуд. Хуб, инҷо мо дорем наворҳое, ки дар бораи Матросов аст. 16 бозӣ гузаронидааст, як маротиба иваз карданд, 1395 дақиқа дар майдон, 20 тӯб аз дарвоза гирифтааст. Ин бисёр нест? Албатта, бисёр аст, албатта, бисёр аст. Лекин барои чӣ мо ба дарвозабони хориҷӣ назар мекунем дар солҳои охир? Чунки ҳама медонад, мо дар чанд соли охир дастаи Хуҷанд дар ҷоми АФК ҳунарнамоӣ мекунад ва барои як мақсад мондан, аз гурӯҳ баромадани дар ҷоми АФК, мо ҳаракат мекунем, ки як дарвозабони бо таҷриба ба даст биёрем, ба даста биёрем. Барои ҳамин мо назар мекардем ба дарвозабони хориҷӣ. Не ки чунки баъд нишон дод дар даста дарвозабони ҷавони худомон, ки буд Суроб Хуҷа Юсупов ва Далер Баротов, хеле бозии хуб нишон доданд ва мо ба онҳо ҳам такя кардем ва ба фикри ман, хато ҳам накардем. Бале, Суроб Хуҷа Юсупов ҳамагӣ ду бозӣ гузаронд, аммо Далер бошад, Баротов, инҷо ҳоло мо мебинем, ҳашт бозӣ гузаронид, як корти зард дорад. Хуб, шумораи тӯбҳояш инҷо камтар буданд, мо ҳарчанд нанавиштем, аммо бисёр дарвозабони чолоку хуб ҳам буд, ки шуморо хеле кӯмак кард. Вале дар Муриддин Ҳасанов ҳам дар ихтиёри шумо буд, вале баъдан ба Истиқлол гузашт. Яъне аз хубтар нест, ки аз он бозигароне, ки дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон бозӣ мекунанд, бештар дар ҳайати дастаҳо бошанд? Назари шумо? Соли гузашта дар аввали сол мо, албатта, мехостем, ки такя кунем ба Мухриддин Хасанов, лекин ӯ бо Истиқлол гузашт ва мо наметавонистем, ки дар ин соле, ки чунки гуфтам, як мақсади баланд мондагӣ будем, бо дарвозабони ҷавон монем. Барои ҳамин мо Алексей Матросова даъват кардем. Мо мехостем, албатта, ки Мухриддин Хасанов дар дастаи мо бошад, лекин ӯ интихоби ӯ аст, ӯ ба дастаи Истиқлол гузашт. Дар хати муҳофизат чӣ камбудиҳо ҷой доштанд? Дар хати муҳофизат камбудӣ он буд, ки мо қариб беғарзи Наим Иброгимзода дигар бозингаро ҳама ба ин сол, аз соли нав омаданд ва ба даста нав пайваст шуданд. Дигар бозингаро аз даста тарк карданд: Хуршед Бекназаров, Ойбек Абдуғафоров, ин як бозингарои таҷриба, Манучер Ахмедов, ин як бозингарои бо таҷриба буданд, лекин ино роҳи худро интихоб карданд. Барои ҳамин мо бозингарои нав даъват кардем. Аз ҳамин сабаб мумкин дар аввали мавсим ба хатогӣ бисёр роҳ додем. Дар ҳақиқат, ҳамин тавр ҳаст. Мо Наимҷон Иброҳимзодаро инҷо, асноде, ки дар бораи ӯ сабт шудааст, ҳоло нишон медиҳанд, мебинем. Ман дидам, ки дар бозии финалии Ҷоми Тоҷикистон яке аз бозигароне буд, ки ҳам дар хати ҳуҷум буд, бисёр зарбаҳои сахт дорад. Дар бораи ин бозингар чӣ гуфта мумкин? Албатта, Наимҷон инам хело бозингари хуб аст ва дар ҳамин соли гузашта, соли ҳамин мавсим, ки тамом шуд, хело бозии хуб нишон дод ва ба дастаи тими миллии мунтахабам даъват карда шуд, ба дастаи олимпии 23 соло, ки дар Душанбе ҳунарнамоӣ карданд ва роҳат гирифтанд ба чемпионати Осиё, хело бозии хуб нишон дод. Албатта, ин бозингарам ҷавонам бошад, хеле ҳаракаташ хуб шудааст ва ба фикри ман, он бозиҳое, ки бозингар Наимҷон дар ин бозиҳо нишон дод, нишон дода истодааст, ки бача бозингар барои рост рафта истодааст ва барои худ як муҳсин мақсад мондагӣ аст ва мо ҳам боварӣ дорем аз Наим. Фирдавс Чақалов ҳам онҷо дар ин бора, чун дар бораи хати муҳофизат гуфтем, Фирдавс Чақалов ҳам дар охир аз даста рафт. Фирдавс Чакалов аз даста рафт, ӯ интихоби худро кард, ба давлати Ӯзбекистон даъват карданд ӯро, хост худро санҷад ва дар хориҷ аз бозӣ ҳам накард. Ин мо намедонем, ин барои чиз бозӣ накард. Мумкин, дар даста он бозингарое, ки доштан, аз он хубтар буд ё ки, чунки медонем, як вақт лат хӯрдагӣ буд, аз ҳамин сабаб намедонем, барои чӣ бозӣ накардем. Лекин инам хеле бозингари хуб аст ва бо тими миллӣ, дар тими миллиам бозӣ кардагӣ аст. Барои ҳамин Фирдавс Чакалам хеле бозингари хуб буд, лекин ӯ омада аз даста рафта буд. Хуб, бардав, Фирдавс 12 бозӣ гузаронид, ду маротиба иваз карданд, як корти зард, як гол, як маротиба бозингари беҳтарин ва 845 дақиқа дар майдон. Ин аст дар бораи Фирдавс Чақалов. Ва мегузарем ба дигар бозингароне, ки шумо кам истифода бурдед. Дар рафти бозӣ Абдулмумин Забиров ва ҳамчунин Алишер Баротов хеле кам ба майдон омаданд. Ин чӣ боис шуд, ки шумо онҳоро кам ба майдон баровардед? Дар аввал, чунки гуфтам, ба такя кардем ба он бозингарое, ки даъват кардем, он бозингарое, ки буданд. Чунки бо такрор мекунам, бозингарое, ки дар даста буданду баъд рафтан, ранги Фирдавс Чакалов ва Максим Грек. Аз ҳамин сабаб мо ба дигар бозингаро такя кардем ва дар оянда Алишер Баротовам хеле ба бозиҳо мондем ва боварӣ кардем ва он бозингари ҷавонам бошад, хеле бозии хуб нишон медиҳад. Лекин мо наметавонем гуфтан, ки он бозингари нодаркор буд ё чи. Албатта, он даркор буд. Дар вақти даркориву дар вақте ки мо ӯро ба майдон мемондем, хеле бозии хуб нишон медод ва аз онам, албатта, розӣ ҳастем аз бозии Алишер Баротов. Абдулмумин Забировам аввал бозингари асосӣ буд, баъд ба тими миллӣ. Ҳоло, бале, инҷо ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем. Абдулмумин Забиров, ин бозингар ҳам дар ҳайати дастаи Хуҷанд имсол хеле хуб бозӣ кард, Абдулмумин Забиров, ва тавонистем, ки дар ин ҷо ҳам ба як бозингари хеле хубе, ки бидед, 14 бозӣ гузаронидааст аз 27 бозӣ, тақрибан аз 50% зиёдтар аст. Ҳашт маротиба аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омадааст, чор маротиба ӯро иваз кардаед. Ҳамагӣ 625 дақиқа, панҷ корти зард, се гол, як то аз пеналти, вале ба ҳайати дастаи мунтахаб ҳам даъват шуд. Инро чӣ хел фаҳмида мумкин аст? Абдулмумин Забиров ҳам дар аввал бозингари асосӣ буд, лекин баъд, чунки шумо гуфтед, дар тими ба тими миллӣ даъват кардагӣ буд, аз он ҷо лат хӯрдагӣ омадагӣ буд, чанд бозӣ бозӣ накард. Баъд аз он дар бозии тими ҷавонон барои нақстар омадан аз ҷиҳати ҷисмониш, албатта, мо рӯй кардем, ки дар тими ҷавонӣ бозӣ кунад. Дар он ҷо корти сурх гирифт. Баъд аз он чандта бозиҳо бозӣ накард. Ва Абдулмуминам хеле бозингари хуб аст, лекин, чунки гуфтам, буд сабабое, ки дар он дар бозиҳо иштирок накард. Дар мавсими имсола Далер Ёдгоров яке аз беҳтарин бозигарони Хуҷанд буд, гӯем, хато намекунем, чунки дар ҳақиқат хеле бозии хуб нишон дод Далер Ёдгоров. Ва бубинед, ҳоло панҷ гол задааст, ду корти зард дорад, як то аз пеналти, 1897 дақиқа дар майдон. Ӯ ҳам хеле зиёд иваз шудааст, 14 маротиба аз майдон гирифтед ва се маротиба ба майдон даровардед, се маротиба бозингари беҳтарин. Ин нишондоди хеле хуб аст. Аммо чаро Далер Ёдгоров дар дастаи Хуҷанд хеле хуб бозӣ кард, аммо баъди омаданаш ба дастаи мунтахаб, ки чанд бозӣ ҳам анҷом дод, ҳамон сабки бозиашро гум кард? Дар бораи Далер Ёдгоров ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ин як бозингари хеле бозингари хуб аст. Бозингар камтар мумкин бо дигар чизо дар майдон роҳ метиҳад. Аз ҳамин сабаб, чунки ҳама медонанд, албатта, бо дар лигаи олӣ якум бозии Далер Ёдгоров дар дастаи Барчӣ буд. Ман даъват кардам аз дастаи Локомотив, аз лигаи якум ба Барчӣ даъват кардам. Дар он ҷо дастаи ман бозӣ мекард, хеле бозӣ мекард. Баъд аз он ман ба ЦСКА даъват, бо клуби марказӣ ва Артиши даъват кардам. Дар он ҷо боз мана ба дастаи Хуҷанд. Як бозингари хеле хуб аст, потенсиали хуб дорад, лекин бар як чизҳои роҳ метиҳад дар майдон. Аз ҳамин сабаб ин Рӯи тартиби бозӣ камтар ба ҳамин чизо аҳамият наметиҳад. Аз ҳамин сабаб, ба фикри ман, дар тими миллӣ ва дар тими олимпӣ ӯ қадар бозии хуб накард. Лекин ин як бозингаре аст, ки агар ба худ як мақсад монад, бозингари хеле хуб аст. Хуб, шумо дар бораи легионерҳое, ки дар дастаи Хуҷанд буданд, чӣ гуфтанӣ ҳастед? Дар бораи ҳарчанд дарвозабон Алексей Матросов гуфтем, аммо унҷо бозингари аз ҳама хуби гуфтан мумкин аст мо ин он нафари Артем Сердюк буд, ки он нафаре, ки дар қатори нишонзандаҳои беҳтарин дохил шуд. Ҳоло Артемро мебинем, 25 бозӣ гузаронид, 1884, 11 гол ба дарвозаи ҳарифон, чор корти зард, се маротиба бозигари беҳтарин, як голаш аз пеналти. Ӯ панҷ маротиба аз майдон гирифтеду се маротиба ба майдон баровардед. Хуб, ин камтар аст, аммо ин бозингар, фикр мекунам, ки дар ҳайати дастаи Хуҷанд соли оянда ҳам лозим аст, дар кор аст. Дар бораи Артем чӣ гуфтанӣ ҳастам? Вақте ки дар аввали мавсим мо инро ба даста даъват кардем, як мушкилие буд, ки ӯ намехост аз чемпионати Беларусия ба дигар ҷо равад ва ҳамчунин ба Тоҷикистон. Лекин мо ба ӯро даъват кардем ва як чизро фаҳмондем, ки даста мақсад дорад, даста мақсад дорад, ки дар ҷоми АФК як натиҷаи хуб нишон диҳад, дар чемпионати Тоҷикистон, дар ҷоми Тоҷикистон. Ва аз ҳамин сабаб як намедонам чӣ фикру ақида дошт, аввал намехост, баъд розӣ шуд, розӣ шуду омаду ба даста хеле ёрии хуб нишон дод. Буд як вақт дар рӯзи мавсим, ки хеле бозӣ ва чиз нашуд. Мо фикр мекунем, чӣ ба ин шуд. Ба як фикру ақида омадем, ки вақте ки дар Тоҷикистон ҳаво хеле гарм аст ва аз ҳамин сабаб дар тобистон камтар бозиш ӯ қадар чиз набуд, боз салқинӣ омад ва бозиш бо дигар мавҷ гирифт. Ва аз ҳамин сабаб як бозингари бо таҷрибае, ки хеле кӯмак расонд ба мо. Барои ҳамин мо албатта мехоҳем, ки дар имсолам дар дастаи мо ҳунарнамоӣ кунад. Мо ба ӯ гап задем ва маслиҳатҳое ки дорем ба он, мо мехоҳем ба ӯ шартнома боз идома кунем, лекин мо ҳозир намедонем, чӣ фикру ақидаи худи Артем дорад. Ташаккури зиёд. Бигзорем ба легионерҳои ӯзбекистонӣ. Шумо дар ҳайати дастаи шумо ҳам легионерҳои ӯзбекистонӣ зиёд буданд: Олимҷон Каримов, Самандар Очилов. Дар бораи Самандар Очилов, мо дар соли 2020 ӯро дидагӣ будем дар бозии рафиқона дар Ӯзбекистон бо дастаи Бухоро. Ба мо хело писанд омад бозии ӯ, лекин мо наметонистем легионери бисёр ба даста даъват кунем. Аз он сабаб ӯро мо ба даста нагирифта будем. Ва имсол, соли 2021, дар аввали мавсим мо ӯро даъват кардем. Ӯ аз моҳи январ бо даста машқ мекард ва ба фикри ман хеле бозии хуб нишон дод ва ба даста хеле кӯмак расонд. Олим Каримовро мо ба даста даъват кардем баъд аз он ки Максим Грек командаро тарк кард, дастаро тарк кард. Баъд аз он мо Олим Каримро ба даста даъват кардем ва Олимам як ба натиҷаи он ки нишон додем, хеле кӯмак расонд ба мо. Ва дар тобистон бо ба даста бо Олим Каримов Фирдавс Абдусалимов даъват шуд. Ӯ ҳам хеле бозии хуб нишон дод. Ва ба фикри ман, имсол он легионерое, ки мо ба даста даъват кардем, ба мо хеле кӯмак расонданд. Яъне соли оянда ҳам пешбинӣ шудааст, ки бо онҳо ҳамкориро идома медиҳед? Боз ҳамун касалии футболи тоҷик, ки мо шартномамон бо ин бозингаро тамом шуд. Олим Каримов, чунки ман медонам, ба фикри ман, уже бо давлати Ҳиндустон шартнома карда, бо як тими давлати Ҳиндустон, намедонам, ба кадом даста шартнома кардааст. Ва дигаронам, чунки ман медонам, Самандар Очилов Металлурги Бекобод даъват кардааст ба даста, лекин оли шартнома накардааст. Барои ҳамин оли мо ҳечи наметавонем гуфтан, ки кадом бозингаро бо ба даста, ин легионеро бо даста боз пайваст мешаванд. Хуб, Нозим Бобоҷонов. Нозим Бобоҷонов ҳама ба Баҳрайн рафт ва бубинед, ки дар ҳайати дастаи шумо Ҳунарнамоии Нозим Бобоҷонов ҳарчанд зиёд буд, аммо он қадар 20 бозӣ гузаронидааст, 9 маротиба иваз кардед, як маротиба аз курсии эҳтиётӣ баромадааст, се корти зард дорад, ҳамагӣ як гол задааст ва корти сурх ҳам дорад. Аз рафтани ин бозингар ба Баҳрайн ин беҳтар аст, ки боз сифати бозиаш дигар мешавад, ҳамин тавр нест? Албатта, албатта, ба дигар давлати хориҷӣ ки меранд, албатта, сифати бозӣ бояд хеле беҳтар шавад, чунки медонем, давлати Баҳрайнам чемпионати хеле хуб аст. Лекин чунки мо мебинем, агар як голам задагӣ бошад, нӯҳта ассист кардааст, 9та ассист кардааст. Имсол хеле бозии хуб нишон дод имсол. Кӯмак барои голзанӣ. Албатта, албатта, хеле кӯмаки худ расонд, кӯмаки худашро расонд ба даста. Мо ҳам аз ҳама ин бозигаро миннатдор ҳастем. Мо дар бораи капитани дастаи Хуҷанд ҳоло мегузарем суҳбат кунем. Дилшод Бозоров. Дилшод Бозоров агар соли 2020 ҳашт тӯб зада буд, ин сол тӯбҳояш хеле зиёд шуданд ва 12 гол аст ва бисёр ҳам мавридҳое буданд, ки ӯ гол назад. Агар гол мезад, имрӯз ман мегуфтам, ки нишонзани беҳтарин чемпиони Тоҷикистон Дилшод Бозоров аст. Барои чӣ ин чиз бо ӯ рух медиҳад? Бовар кунед, инро ҳеҷ кӣ намедонад. Чанд мураббиёам ба даста кор мекарданд ва мо чанд солон медонем ин Дилшод Бозоров хеле меҳнати хуб мекунад, хеле ҳаракати хуб мекунад дар майдон. Бовар кунед, вақте ки аз ҷиҳати ҷисмонишам тайёр набошад, дар майдон меҳнат мекунад, хеле меҳнат мекунад, ҳаракат мекунад, гол, вазъиятҳои голзанӣ хеле бисёр дорад. Лекин инам як ҳамин хел нобаробарӣ, нобарории ҳунар дар хати пеш аст, фикр мекунам. Хелам фикр кунӣ мешавад, лекин ҳаст одаме, ки чунки пеш мо нигоҳ мекардем, бозингаре ҳаст, ки бисёр намедавад, якҷо меистад, ҳамин тӯб биёд, голашо мезанад. Лекин Дилшод хеле бисёр меҳнат мекунад. Мумкин, як хел дар як хел ҳолатҳо мумкин ҳамун надаркор аст, ҳамун ҳаракати ҳамун, аз ҳамун сабаб мумкин ӯ бисёр монда мешавад, аз ҳамин сабаб он вазъиятҳои голашро истифода намебарад. Дар ҳақиқат, дӯстони гиромӣ, имсол Дилшод Бозоров дар ҳайати дастаи Хуҷанд яке аз беҳтарин бозингароне буд, ки дар ҳама хати майдон ба дастаи Хуҷанд кӯмак кард, ҳатто дар хати муҳофизат ҳам, дар хати миёна бештар. Ва гоҳе дидаем, ки Дилшод барои ба хати ҳуҷум рафтан, чун дар хати ҳуҷум бозӣ мекард, дер мекард. Ин аз он сабаб аст, ки ба хати миёнаи хати муҳофизат кӯмак мекунад. Мо умед дорем, ки албатта Дилшод дар соли оянда ин 12 тӯби задаашро боз ҳам болотар, бештар мекунад ва шумораашро ба 20 мерасонад. Ин умеди мо аст. Дар бораи, бале, дар бораи Артём гуфтем, дар хати ҳуҷум бозӣ мекард. Мехостам ҳоло дар бораи он бозигароне, ки баъдан ба шумо, ба назди шумо омаданд, аз ҷумла Комрон Турсунов ҳам, ки ҳоло боз ба дастаи Ҳиндустон баргашт. Вақте ки ба ман гуфтанд, ки Комрон Турсунов метавонад ба даста пайваст шавад, албатта, ман розӣ будам ва ҳаракат кардам аз тарафи худамам, ки Комрон ба даста омада, ба дастаи мо кӯмак расонад. Кӯмакам расонд, кӯмакам расонд, лекин як чиз гуфтанӣ ҳастам, ки ба фикри ман Комрон, ман намедонам, то ин вақт чӣ хел тамрин кард, дар ки ҷо буд, лекин аз сабаби ҷисмониш хеле тайёр набуд, тайёр набуд. Аз ҳамин сабаб ва мумкин дар чанд моҳи охир дар ягон дастаам бозӣ кардагӣ набуд. Ҳамин як залали худашро ба Комрон расонд. Дар майдонам медидам, ки ӯ нороҳат буд, дар майдон ҳаракат мекард, аз ҷиҳати ҷисмониам кӯшиш мекард, аммо иҷро намешуд. Кӯшишам хело мекард, лекин ҳамун чизро наметавонист, аз ҳамун сабабе ки, чунки мегӯянд, ҳамун қувваташ намерасад, гӯем, хато намекунем? Қувватам намерасад, хато намекунем, лекин чунки мегӯям, ҳамун чанд моҳе ки дар охир то ба даста пайваст шудан, бозӣ накардагӣ буд дар ягон даста. Ҳамин чизи худашро як расонд, ки хеле ки дар бозие ки ӯ метонист, мо медонем Комрон Интизор шудатон, интизорӣ барбод рафт. Албатта, лекин дар охир хело кӯмаки хуб расонд ба мо, аз сабабе ки, чунки мегум, охири бозиҳо ба як чизе рафт, ки дар он бозиҳо албатта ба мо ғалаба дар кор буд, ки ба он мақсадҳои худ расем. Дар он бозиҳо хеле бозии хуб нишон дод. Ба назари ман, дӯстони гиромӣ, яке аз сабабҳои он ки Комрон Турсунов ба дастаи Хуҷанд аз ҳама аввал напайваст, ин он буд, ки навакак чемпионати Ҳиндустон ба анҷом расид ва ӯ аз дастаи Трау, фикр мекунам, хато накунам, Трау ба Хуҷанд баргашт ва ҳоло мавсим тамом шуд, боз баргашт ба Ҳиндустон, ба дастаи дигар, Раҷастан ба фикрам, гузашт ва он ҷо ҳам бубинед, чемпионат тамом мешавад дар Ҳиндустон, чемпионати Тоҷикистон сар мешавад ва беистироҳат меояд ба бозии дигар. Ҳамин нест, ба чемпионати Тоҷикистон бармегардад. Аз ҷиҳати агар гӯи профессионал, ин нодуруст аст, лекин чунки мегум, амин як дарди футболи мо ҳаст, амин чизо, ки мо надорем бисёр футболистои он ки ба дастое ки як мақсад доранд, як кӯмак расонанд, бозингарои бо таҷрибаву бозингарое ки як маҳорати хуб доранд. Аз ҳамин сабаб бисёр бозингаро мавсими мо тамом мешавад, меранд дар як мавсим дар як чемпионати дигар иштирок мекунанд, бо дар унҷа тамом мешавад, бо дар инҷа не дам мегиранд, не мисол омодагие ки даста зимистон мебинад ба тайёрие ки ба мавсими нав, ҳамун чизоро ино иштирок намекунанд. Инам як халали худашро мерасонад ҳам ба даста, ҳам ба бозингар. Бо Комрон Турсунов Кароматло Саидов ба дастаи шумо омад, аммо бозиаш, фикр мекунам, ки хеле ҳам хуб буд, таъсиргузор буд. Дар ин бора чӣ мегӯед, дар бораи Кароматло Саидов? Ӯ ҳам узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон аст. Албатта, Кароматло Саидовро ман хеле хуб медонам, дар тими ҷавононам кор кардагӣ ҳастам ба ӯ ва дар тими Барчиам ба ӯ кор кардагиам, дар тими Вахши, ҳозираи Хатлонам ҳунарнамоӣ кардагӣ аст, ман ба ӯ кор кардагӣ ҳастам, хело медонам. Ва вақте ки ба даста имконият пайдо шуд, ки ӯ ба дастаи мо пайваст шавад, мо албатта ӯро ба даста даъват кардем. Ва он бозингари, чунки шумо гуфтед, бозингари тими миллӣ аст ва аз ӯ боварӣ доштем ва чунки дидем, хело бозишам хуб шуд ва ба дастаи Хуҷандам кӯмаки хело калон. Худо расон, бале. Биёед, ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем боз ба як нафар бозингаре, ки ман фикр кардам, ки агар Дилшод Бозоров ҳам қалби Хуҷанд бошад, пас боз як бозингари дигар дар ҳайати дастаи шумо ҳаст. Ин Эҳсон Бобоев аст, ки бо бозубанди капитанӣ вақтҳои охир омад ва маҳз корномаи ӯ буд, ки хеле даста ба пеш рафт. Дар бораи ин бозигар ҳам аз шумо пурсиданӣ будам. 23 бозӣ гузаронидааст, дар дуюм ҷо месад дар иштирок дар бозиҳо, як маротиба бозингари беҳтарин, як гол задааст, панҷ корти зард дорад, 2116 дақиқа дар майдон, ду маротиба аз майдон гирифта ва панҷ маротиба аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омадааст. Дар бораи Эҳсон чӣ гуфтанӣ ҳастам? Бовар кунед, дар вақте ки солҳои пеш дар лигаи якум дар дастаи Ситораи Рӯдакӣ ҳунарнамоӣ мекард, аз ҳамун вақт ман ӯро медидам ва дар бозиҳои шаҳри Душанбе бо дар дастаи корхонаи шаҳри Душанбе ҳунарнамоӣ мекард. Дар ҷоми шаҳрдорие ки пеш Вечерний Душанбе ном дошт, дар ҳамун ҷо ӯро дидагӣ будам ва дар ҳамон вақт ман ба ин бозингар гуфтагӣ будам, ки хеле бозии хуб дошт. Ҷое ки ман мураббӣ мешавам, туро ҳатман мебиёрам, ҳамин тавр гуфтед? Не, ман аввал ба ин гуфтам, ки ман мехоҳам, ки ту дар ягон дастаи лигаи олӣ ҳунарнамоӣ кунӣ, биё, ман туя ба ягон даста пешниҳод кунам. Гуфт, ки на, ман кори дигар дорам, ман намехоҳам бозӣ кардан. Лекин баъд аз он дидам, ки дар дастаи Хатлон бозӣ кард ва дар дастаи Куктоши, вақте ки дар лигаи якум бозӣ мекарданд, дар онҷо бозӣ кард. Баъд ман ба ӯ гуфтам, ки агар ман дар ягон дастае ки сармураббӣ шавам, туро ба онҷо даъват мекунам, ту мехоҳӣ? Албатта, гуфт, мехоҳам. Ва ба дастаи соли 2017, вақте ки ман сармураббии дастаи Хуҷанд шудам, Эҳсон Бобоеро ба даста даъват кардам. Баъд аз он ӯ аз сабабе ки лат хӯрдагӣ буд, ҷарроҳӣ гузаронд ва аз он сабаб ба дастаро тарк кардагӣ буд ва соли гузашта боз ба даста даъват кардем. Як бозингаре аст, ки бовар кунед, дар майдон агар як дақиқаам агар бошад. Дар майдон ҳунари худро нишон дар ҳаракат аст. Дар ҳаракат аст, чи 90 дақиқа бошад, чи 100 дақиқа бошад, ҳама вақт дар ҳаракат аст ва аз ҳамин сабаб хеле бозингаре, ки бо мураббиён писанд аст, ки чизе ки аз ин бозингар талаб мекунӣ, ҳамон чизро иҷро мекунад дар майдон. Офаринаш бод, офаринаш бод. Хуб, мо боз ба як чизи дигар таваҷҷӯҳ мекунем. Дар бозиҳои Хуҷанд Ҳоҷибой Зиёев хеле кам ба майдон мебиёяд, аммо дар финали Ҷоми Тоҷикистон бисёр маҳораташ олӣ буд ва ин Ҳоҷибой Зиёев аст. Бинед, 18 маротиба иваз шудааст, яъне дар бозиҳо 688 дақиқа, ин кам аст. Панҷ корди зард, як гол задааст, аммо голе ки дар финали Ҷоми Тоҷикистон зад, ин яъне рӯҳбахшкунанда буд барои Хуҷанд, ки дар охир ғалаба кунад. Ин бозингарро шумо чӣ гуна тавсиф мекунед? Ҳоҷибой Зиёевам, чунки ман гуфтам, дар тими ҷавонон вақте кор мекардам, аз ҳамун вақто ман мешиносам. Хело бозингари хуб аст, бозингари ки дар майдон ҳаракат мекунад ва бозии хеле хуб нишон медиҳад. Лекин барои чи он бисёр вақт аз эҳтиётӣ медаромад? Аз сабабе ки, мисол, дар он позитсияе ки бозӣ мекунад, дар он бозингарои хеле ботаҷрибатар буд: Нозим Бобоҷонов, Эҳсон Бобоев, Абдулмамин Забиров ва Караматулло Саидов. Аз ҳамин сабаб мумкин ин камтар бозӣ мекард. Лекин як чунки дар бозии ниҳоӣ бо Истиқлол метавонем гуфтан, ки як бозингаре ки ба майдон пайваст шуд, бозингари тиллоӣ буд. Бале, ташаккури зиёд. Боз дар кадом хати шумо, ҳамун тавре ки шумо гуфтед, як рақобати сахт аст, як чӣ ҳам гуфта мумкин аст, барои ба ҳамун майдон омадан конкуренсияи зиёд аст мегӯянд, агар ин тавр озод карда гирем. Хати муҳофизат, тавре дидем, бисёр хароб буд, шумо баъдан пур кардед, ҳамин тавр. Дар хати ҳуҷум буд ду бозигаре, ки барои шумо дар кор буд. Боз киҳо беҳтар буданду аз ҷавонон гӯем дар даста кам ҳунарнамоӣ карданд ва натавонистанд, ки ҳунаршонро нишон диҳанд? Албатта, боз ҳамон аз сабабе ки дар он ҷое ки бозӣ мекарданд, Фирӯз Холматов буд, ки дар он позитсия Далер Ёдгоров буд, барои аз он сабаб кам бозӣ кард. Парвиз Алиев, ӯ ҳам ҳамлагар аст, лекин дар ҳамла мо бисёр вақт бо Артём Сердюк, Дилшод Бозоров, Комрон Турсунов такя мекардем. Аз ҳамон сабаб камтар камтар бозӣ карданд. Бо дигарон мо албатта меёфтем, вақт меёфтем, ки онҳо ҳам бозӣ кунанд ва ҳунари худрашон нишон диҳанд. Мо наметавонем гуфтан, ки мо ҳамин ба 11-12 кас такя, не, мо ба ҳамаш такя мекардем, албатта, ба ҷавонашам, ба дигарашам. Лекин дар бозӣ вақте ки 11 кас интихоб мекунӣ, ҳамонҳо дар майдон мебаромаданд. Лекин чунки бо такрор кунам, мо ба ҳама боварӣ мекардем ва ҳаракат мекардем, ки ҳамаро бо вақту чизи худ чанд қаи метавонад ба даста кӯмак расонад. То ҳол шумо шартнома надоред, ҳамин тавр фаҳмидам. Агар шартнома бо шумо банданд, чиро дар Хуҷанд иваз мекунед? Ман дар аввали барнома гуфта будам, ман ҳечро иваз намекардам. Албатта, якта дута бозингари, мисол, боз хубтар, ки дастара пурқувваттар кунад, иваз мекардем ва он ба он бозингаро ва он мураббиое ки ба даста ҳастанд, ба он давом мекардам. Лекин чунки мо ҳозир дидостем чанд, дидестем, чанд бозингаро бо дигар дастао уже пайваст шуданд, шартнома карданд ва дар моҳи январ, вақте ки мо ҷамъ мешавем ба омодагии соли мавсими нав, мо намедонем, ки дар даста мемонад, ки мебиёд, ки намебиёд. Аз ҳамин сабаб ман ҳозир ин чизро гуфта наметавонам. Лекин ман мехоҳам ба он бозингаро бо давом кор кунам, агар дар даста бошам, ва ба он мураббиёну ки дар даста буданд, ман аз ҳама розӣ ҳастам. Ва ин як имсол натиҷаи ҳамин сол нишон додагӣ, ин кӯмаки ҳамаи ҳамин бозингаро, роҳбарияти даставу ҳамаи одамое ки дар даста буданд. Албатта, албатта. Ташаккури зиёд, ки шумо бо мо пайвастед ва ба барномаи «Гирди як даста» омадед. Албатта, мо умед дорем, ки дар Мавсими соли 2022, ки соли гуфтем бозиҳои Ҷоми ҷаҳони 2022 дар Қатар аст, дар Осиё мегузарад ва ин ҳам хеле, чӣ гуфтам, дилхушона инро пазируфтан мумкин аст, чунки дар Осиё чемпионати ҷаҳон хеле кам мегузарад, аммо дар Қатар мегузарад. Ин ҳам дар ғарби Осиё бори аввал аст. Ва фикр мекунам, ки Хуҷанд ҳар касе ки набошад, шумо мураббӣ ҳастед, як каси дигар мураббӣ аст, як каси сеюм мураббӣ аст, футболбозон ҳаминҳо ҳастанд ё ҳаминҳо нестанд, мақсад як аст, ки дар бозиҳои байналмилалӣ боз ҳам беҳтар ҳунарнамоӣ кунем, боз бозигароне орем, ки дар мадори Истиқлоли Душанбе тавонанд, ки боз ҳам чемпионати Тоҷикистонро пуршиддат кунанд. Ҳамин тавр ҳам ҳаст. Чизе гуфтанӣ будеду нагуфтед, метавонед ҳозир бигӯед. Ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ман як барои пешравии футболи мо, барои пешравии футболи мо ҳама бояд, чӣ футболистон, чӣ мураббиён, чӣ доварон, чӣ кормандони федератсияи футбол, мо як мақсад монем ва як барои кор, ҳар кас барои кори худаш ҷавоб диҳаду кори худашро иҷро кунад, ба фикри ман, мо пеш мерем. Аз ҷиҳати федератсияи футбол ба ҳамаи дастаҳо, ба тими ҷавонону тими миллию тими олимпӣ ҳамаи чӣ карда истоданд ва мо, ба фикри ман, бояд аз ҳама, чунки гуфтам, ҳама агар барои кори худ ҷавоб диҳад ва ба ин чизо нигоҳ карда кор кунем, ба фикри ман, мо пеш мерем. Футболи мо, футболистои мо ҳама вақт як бозии хуб доштанд. Дар дигар давлатҳо, вақте ки мо мерафтем, дар тимҳои Беларусияу Қазоқистон, дигар ҷо ҳунарнамоӣ мекарданд, дар бораи мо мегуфтанд: «Азиатские бразильцы», мегуфтанд. Ҳамин хеле гапҳо буд. Барои ҳамин хеле футболистои хуб доштем ва боварӣ дорем, ки дар ояндаам ин ҷавононе ки ҳастанд, бо хеле бозии хуб нишон медиҳанд. Ташаккур. Дӯстони гиромӣ, тавре гуфтанд, бразилиягиҳои осиёӣ, ин дар бораи футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон, ҳамчунин дастаҳои Тоҷикистон буданд, ки дар хориҷи кишвар ба ҳайси легионер бозӣ мекарданд. Умед дорем, ки дар соли 2022 сафи чунин легионерҳо аз Тоҷикистон дар чемпионатҳои пурқуввати кишварҳо зиёд мегардад ва мо шумо барои онҳо мухлисӣ мекунем ва дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам пурқувват мешавад. Дар ҳамин ҷо барномаи «Гирди як дастаро ба поён мерасонем. Бори дигар соли наватон муборак бошад. Хайр, то боздид, то соли оянда.